ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд хона ва заминҳои нав омода кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, чӣ намуди хона, квартира, замин ки бошад маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо рекламу дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе ва аз территорияи Фирдавсӣ ва аз Рӯдакӣ, шаҳри Бохтар, Ваҳдат, Ҳисор ва территорияи Кӯлоб, Варзоб ҳастанд. ва инчунин квартираҳои фурӯшиам аз территорияи Душанбе бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар корем дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 171 сомонӣ. навора сар мекунем. маромад рафтем. якум квартираи фурӯшии имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 33 микрорайон гуфтагааст соҳибшум. боз такрор мекунем ки шаҳри Душанбе пойтахт дар 33 микрорайон, яъне доми навда. духонага квартира аст ки дар 7-ум ошина қарор дорад, 56 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. ремонти хона хуб аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, термиз, стирали машина, хай обшу ҳама чӣ дорад, неки нагуфтанд ки кадом ҳами чизоша техникаша қатиш метиҳанд, кадомша наметиҳанд, яъне ки аз ин бора ягон чӣ нагуфтанд. хобхона мегӯяд ҷои беҳтарин ва пеши хона мегӯяд маршрут мегзарад, ҳамаи намуд самт ва сарошина мегӯяд мефурӯшад бо нархи 370 та бо арзонтара мешавад. дӯстони азиз, аз шаҳри Душанбе территорияи 33 микрорайон ба кадоми шумо ки агар квартираи духонага лозим бошад бо нархи 370 бо арзона мешавад. рақамошон аст мегафон. маромад дигар маълумотои пурра ва аниқша тариқи телефон худатон гирем. чӣ намуди хона, замин, мошине ки мехарем дар комментария нависед, мо аз одамони фурӯшандаҳо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар ягон реклама, ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо дар рақамое ки дар аввали видео аст дар ҳамон рақамо рӯй кунед. лайкора гузоред ва силкаи навори мо дар WhatsApp имо падлисаш кунед. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ гуфтагааст соҳибшум. нагуфтанд ки дар куҷош имина, фақат территорияи ноҳияи Фирдавсӣ, яъне шаҳри Душанбе. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёр аст ки як калидор, як ошхона, як ҳоҷатхона ва ҳаммом дорад. гирди хона пол ниход маҳкам, рӯи ҳавали брӯчатка, чиндагӣ, термис ва об ва свети шаҳрӣ дорад. хона мегӯяд бо ҳамаи чизои, яъне ки бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. ремонтҳои замонавӣ, хонаи навсодамаш бо проектҳои навкарӣ. чӣ хел хонаи тоза ва озода. нархи хона мегӯяд 280 та бо арзонтара мешавад. кадоме ки мефорад биёд аз пеш бинад, бисёре бад не, ягон сум муомила мекунам. бо як бори дигар одамони харидор ки бошанд, як бори дигар бо занг зада бо маълумотои иловагӣ ва аниқша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, кори мо фақат реклама кардан аст ки ягон реклама дошта бошен дар WhatsApp имо рӯй кунед. агар ки шумо хонахар ё заминхар, мошинхар ки бошен, фақат дар комментария нависед ки чӣ хел ба шумо дар кор аст, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат илтимос дар таги видео нависед ки мисол дар WhatsApp имо нанависед ки мо хона мехарем, фақат дар комментария мо албатта хонда ва ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар реклама дошта бошед дар WhatsApp имо рӯй кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, сеюм квартираи фурӯшӣ аст ки аз территорияи Душанбе ноҳияи Шоҳмансур гуфтагааст соҳибшон. духонага квартира аст ки дар 4-ум ошина қарор дорад, 42 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. ремонти хона хуб аст бо шароитҳои зиндагӣ, яъне ки хонаи калон метавонед ки шумо тақсим карда мисол зиёдтишкатӣ кунед. духонага, сехонага, чанд хонага кунед, дуруни хона обшим хела калон аст. дастирошона мегӯяд мефурӯшад бо нархи 350 000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. муомилаи хуб дорад, мегӯяд харидори аниқ ки бошад, занг занам мегӯяд, мисол яъне ки суҳбат мекунем. илтимос фақат одамони харидорро беҳуда мегӯяд нороҳат накунанд. ҳастай рақамошро вавилон кор мекунад ва хона дар территорияи ноҳияи Шоҳмансур. маромад занг занем. дӯстони азиз, программа VPN установка карда, скачат карда баъд навори моро тамошо кунед. хеле кори хуб мешавад ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. чӣ намуди ки реклама ки мехоҳед агар кардан
дар WhatsApp имо партер реклама мекунем ва чӣ намуде ки мисол чӣ хонаи замине ки барои худатон мехарен нависед мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Яъне ки мо чанд бор такрор кардем ки шитоби шумо фаҳмед ва ҳамо гуфтагӯи мо кардем мисол рекламаи моро пешравӣ кунем. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нагуфтанд ки дар куҷо шаҳр. аз чораҳа мегӯяд рӯпарӯи чораҳа аз ду тараф мега роҳ дорад. Территорияи шаҳри Ваҳдат назди чораҳа ҳам аз поин ҳам аз боло мегӯяд роҳ ҳастад. ду тараф метавонед ки даврӯза кунед раҳ кунем. ҳамагӣ 6 сотиқ замин ҳастад ки 4 дар хона кардагӣ дӯстон азиз ки 2 дар хонаи веремикаш уже тайёр аст бо ремонтош кардӣ. 4 дар хона 2 дар хонаш тайёр ремонт кардагӣ. ва об свеч ҳам ҳастад хай дастрош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 95,000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. хоб мегӯяд як тарафи хона забор гирифтагӣ аст ва ҳоҷатхона ҳаммом дорад. дӯстон азиз хонаи навсок барои зиндагитон мешавад. хай нархиш бениҳоят арзон 6 сотиқ бо нархи 95,000 сомонӣ ки боз арзон мекунанд. ака хона ҳуҷҷат дорад надорад наша ягон чӣ гуфтагӣ нест марамат дига маълумот чанд гирем бо қайдига ҳамихел чизои маҳсулоти сохтмониам шебен ҳам халид шуда доштааст бо барои хонаҳои нав фундаментҳои баландам рехтагиай. хона бениҳоят арзон аст кадометон ки мехоҳед ай даст натиҳен нархаш арзон марамад. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. бояд ага квартира аст ки аз территорияи Душанбе дар райони Фирдавсӣ дар кӯчаи Неъмат Қарабоев гуфтагӣ аст, яъне ки ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад ва доми Султони Кабир. духонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад. 38 квадрати метр бо свет таъмин аст. ошхона ҳоҷатхона ҳаммом дорад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% дар дурuni хона термис халаденӣ қолинош кухни гарнитур ҳамаш мегӯяд меистад. боз такрор мекунад ки хона бо бисёр чизош катӣ халаденик термис қолинош кухни гарнитур ҳама иноро мегӯяд дар ҳамин нархи гуфтагишон метиҳам. дастрошро мегӯяд мефурӯшем бо нархи 275,000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳем фаҳмидан рақамошон аст мегафон кор мекунад занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз программаи VPN аз Play Market скачат карда баъд навори моро тамошо кунед хела кори хуб мешуд. агар кадоме ки программаи VPN чиай намеда дар YouTube занад мисол программаи VPN мисол ҳамун историяш ва фаҳмода метиҳантона. раҳмат барои дастгиритон. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Варзоб дар Чорбоғ гуфтагӣ аст соҳибшум. дар ноҳияи Варзоб дар Чорбоғ дӯстон азиз ки ҳамин хел маълумото нависидам. ҳамагӣ 4 сотиқ замин аст ки ду дар хонаи веремикӣ кардагӣ аст ки коробка хоб якта калидорчаш катӣ. ду дар хона яъне коробка болош пӯшондагӣ фақат шкатор монтаж дар треза ҳамин хел чизо. камтар дига шебен қум ҳамин хел чо маҳсулотҳои сохтмониам дорад. дастрошро мегӯяд пул дар кора мефурӯшад бо нархи 80 та бо арзонам мешавад. ака чанд қа арзон мекунад нагуфтиян ва нашод ҳуҷҷатҳои ҳамин хонам ягон чи маълумот додагӣ нест. кадометон ки мехарен бештар маълумотша гирем. 4 сотиқ замин ду дар хона ва нархиш 80,000 сомонӣ муомила дорад. ин ҳамин рақамошон аст дар поини видео нависида аст. ахираш 97 аст кор мекунад. кадометон мехарен бештар маълумот аз соҳибашон. хоҳиш мекунем ки лайкотонро гузорем фаромӯш накунем ва силкаи навори моро дар Instagram, Facebook, имо, дар WhatsApp дар куҷое ки метавонед дар TikTok куҷода ки шава ҳамин силкаша яъне подписаш кунед ки як одами хонахаро мисол соҳиби хона шаванд. ва агар шумо ягон реклама дошта бошед сурат маълумотша дар сайтҳои мо WhatsApp имо дар роҳӣ кунед мо фурӯшта мегузорем. ҳафтум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Боғта шаҳри Қурғонтепа дар ноҳияи Сарбанд шаҳраки Левакан гузаштагӣ аст. ӯзи номи ҳозираш шаҳраки Левакан. рӯпарӯи ҳаммоми Фаррӯз ва рӯпарӯи лисеи ду гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳраки Левакан Сарбанд рӯпарӯи банияи Фаррӯз ва рӯпарӯи лисеи ду. ҳамагӣ 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ дӯстони азиз ки як калидор ошхона бания хона ҳамашо бо проектҳои навкати проектҳои европейскӣ ва хона бо ғишти пухта монтаж катуршам кардагӣ аст. фақат дар трезаш ва рангу бор ҳамин хел корош мондагӣ аст. гирди хона маҳкам бо ғишти пухта кардӣ.
об свет мегӯяд ҳама вақт мегӯяд 24 соат ҳастае. дастрочно мегӯяд мефурӯшед бо нархи 200 бо арзонтара мешавад. срочно мегӯяд пул дар курае кадоме ки мехарам мегӯяд бо ягон сум арзон мекунем. харидорӣ аниқ мегӯяд тамос гирад. ин ҳамин рақамошон аст мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки аз территорияи сарбанд хона ки лозим бошад марамат занг занед. боз якам аз дигар қум ҳамин хел чизҳои маҳсулотҳои сохтмониам дорад. занг зада бештар маълумотро гирем. бо 200 000 сомонӣ арзон ва муомила мешудад. навора то охираш тамошо кунед, лайкора занед. ҳаштум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон бояд ягон хона ҳастад ки аз территорияи душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ 2 яъне шайнакда. боз такрор мекунем ки шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ 2 яъне ноҳияи шайнак. яъне намедонам ҷамъ мешавад чӣ мешавад шайнак. ҳамагӣ 5 яъне ки 4.5 сотиқ мегӯяд замина қариб 5 сотиқ яъне аниқтараш 4.5 сотиқ. 4 дар хона мегӯяд кардагӣ ҳастад дар тирезаҳои нав даруни хонаҳо яъне тайёрае барои зиндагӣ кардан. хоб об свечам ҳаста омада аз пеш бинед мегӯяд мақот он шуд арзон карда метавем. як калидори дароз ҳоҷатхона ошхона ҳаммом дорад. агар ягон маълумотҳо иловагӣ хоҳед фаҳмидан тариқи телефон худатон мегирем. нархи хонара 270 гуфтеса бо арзонтарам мешавад ва ин ҳамҷа рақамошо вавилон аста кор мекунад. илтимос мегӯяд фақат одамони харидори аниқ мегӯяд тамос гиранд. хонаи навсох бо проектҳои навкатӣ марамат рафта аз пеш бинен ва савдо карда гирем. дӯстони азиз, агар шумо дар хонаҳои кредит хонаҳои заминӣ аз душанбе ё ки аз дигар ноҳияҳо ё ки квартира мошин чизе ки дар кор ки бошад дар комментария нависед, мо ҷудо карда якум шуда шумода пешкаш мекунем. агар шумо ҳамхел чизҳои кредит ягон маҳсулотҳои сохтмонӣ ягон хона замин квартира ягон фирма дошта бошад дар ватсап имо роё кунед, мо реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.